Салом алейкум муҳтарам подписчикои канали Майдони Батл, меҳмонони канали Майдони Батл ва умуман мухлисони Ашади Батл. Салом ба ҳамаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба ҳамаи ҷавонон, ба ҳамаи шахсое ки интернет истифодабаранда буданд. Мутаассифона буданд, барое ки чӣ хеле ки ҳамаи мо шумо хабар дорем, аз ҳамимрӯз ё ки айдина буд нархи интернет дар Тоҷикистон ба қавли як матали русӣ навес зола ташид. яъне нархи 1 гиг интернет дар Тоҷикистон қариб 70 сомона ташкил мекунад. мо ҳам аз ҳамин хабарҳоу ҳамин корҳои шидагӣ бетараф намонда хостем фикри ақидаҳои худмона ва пешниҳодҳои худмона оиди ҳамин кори шидагӣ баён кунем. аввало ба шахсони мутасаддӣ ва он нафарое ки оиди интернети тоҷик, нархи интернети тоҷик сару кор доранд, аз номи тамоми шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз номи тамоми ҷавонони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсони интернет истифодабаранда аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳалли ҳамин масъаларо бинем ва ягон чораи оиди арзоншавиш бубинем, то ки мо аз интернет фаровон истифода барем. ва пешниҳоди дуюм ман ҳамине ки агар илоҷи арзоншавии интернет набоша, мақсад ба хоҳишҳои мо арзон нашава, обращении ма бигем, пешниҳоди ма ба шахсони интернет истифодабарандаҳое ки суханои ма ба ҳамон нафарое дахол дорад ки интернета танҳо барои ягон тамошои ютуб, истифодаи вайбер, инстаграм ва дигар просто яъне барои дилхушӣ медоранд интернет, просто барои ягон суратпардозӣ, ягон чӣ видео тамошокунӣ ба ҳамон нафаро, яъне ҳар як компанияи интернетӣ дар худаш шояд дошта боша 1000, 10,000, ина бигзор 100,000 муштарие ки пулаш бираса дар 70 сомон 1 гиг бихараву истифода бара. Леки ман боварӣ дорам ки он нафарое ки надоранд ин шароита, шуморашон 2-3 миллион зиёда, яъне мову шумо 2-3 миллион зиёде. Пешниҳоди ман ҳамин, биёе 1 моҳ 2 моҳ умуман истифода намебарем ҳамин интернета. Умуман ҳамин вайбер, ҳамин интернет намедроем, рас ҳамин ягон корбори важни надорӣ дар интернет, просто намедроем. Интернет чизи мехӯрданӣ нест ки нахӯриш бимирӣ, чизи мепӯшиданӣ нест ки напӯшиш дар берун изо кашӣ. ин мақсад ин пешниҳоди ман ҳамое ки ҳамин 1 моҳ 2 моҳ истифода набарем, агар 70 сомонӣ сари ҳар як одам ҳисоб кунем, 2-3 миллион 70 140 миллион сомон меша қариб. барои ҳамин бародаро агар шумо фикр кунед ки як қадам пас точкаҳои компанияҳои мегафону ва вилону тисела дигаре ҳамаи ва ё налог доранд, ҳамаи ва ё аренда доранд, пули свет доранд, коргар доранд, яъне ай ҳамун истифодабарии мо ва ёам чӣ хел бугум истифодабарии интернети мо ва ёам ай ҳамин чиз зависит мекарданд. Чӣ хеле ки мо ай интернет зависит мекунем ва ёам ай истифодабарии мо зависит мекарданд. пас биёем мо ҳам ай интернет даст мекашем, кани ва ё дар чӣ ҳолат мезананд, то ва ё дар ҳолати мо надроянд ва ё ин чиза арзон намекунанд ба фикрам ва чораи ҳамин масъала намешавад. ба ҳамин хотир ай ҳамаи блогерҳо, ай ҳамаи касое ки дидаси ҳамин видеоро агар ба фикри ман розӣ бошен, ин фикри ман мақсад ҳамине ки агар ҳамихалӣ кунем, шояд дар фикри арзонкунии интернет бишава ҳамин халқ. агар накунем, аввал бигем қимат шиде бо истифода барем, шуморо ба боварии комил гуфта метавонам ки бо мегиранд ягон 6 моҳ пас, 1 сол пас нархи 1 гиг 100 сум шава мумкин. биёен мо ҳам условияҳои худмона бимонем дар ҳамин компанияҳои интернетӣ. рас шумо намехоҳед арзон кардан, мо ҳам истифода намебарем. як пешниҳоди ма буд ва фикрҳои худтонро дар комментариҳо бинависен. боқӣ сарбаланду хонавобод бошед, ҳама каса зинда бошед. хайр то буздӣ.